Ҳаво ай 17 градус поён, ай ҳама гармӣ, ай 27 градус боло гармӣ. Дигар як умр ахи салқин аст. Ина шаҳре ки ина ангури Тоиф, ина ҳама чӣ мепӯшанд. Як ҷелваи умре ки беҳишти рӯи замин мегирави, ҳама чӣ ҳаст. Боду ҳавоша би, бовар кун, роҳат мекунӣ. Тамоман боду ҳавош дигар, як салқин, як боду ҳавои фороме дорад, ки ина Макатуло 70 километр ис омадагим. Ҳама дигар.